ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали мошини савдо. Ҳама каса бародару як бурда хуш омаден. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас. боварӣ дорам бародар мошини дилхоҳта миёӣ. Фақат навора то охира тамошо кун, лайкзориро фаромӯш накун. ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастай. метавонем ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунем. зинда ва сарбаланд бошен. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. Якам мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1990, объем мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега эҷор заводид мешава. 6 мошинаи мошин ховай, камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешава. Мошин айни ҳол бародаро дар ноҳияи Ёвон қарор дора ва нақша боша гуфтесай 9000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 61000 рубл мешава. Харидори аниқ боша гуфтесай бо марҳамат занг занем, муомила дора. барои маълумоти пурра ва аниқтар аз дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. WhatsApp имо ҳастай, марҳамат дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. доюм мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra G соли барориш 1999, кузофи универсал, мотор 1.8 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, камбудӣ надора, беҳтарин ҳолатдай. срочна сум дар кораи фурӯхта мешава. мошин фақат мешини бензин меризи, ҳай мекунӣ тамом. срочна мефурӯшем. айни ҳол мошин дар ноҳияи Файзобод қарор дора ва нархша боша гуфтесай 37000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 250000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай бо муомила дора арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Agila соли барориш 2005 сол, кузофи минвен, объем мотор боша 1.2 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошинча соза мега мотор 1.16 клапанаи сепи, расходаш 10 дақиқади 160 мегарди, документ ҳам дора, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 22000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 149000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай марҳамат занг занем, бо арзон мешава. алиш ҳам мешава вариант ҳастай, дошта бошем, пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай бародаро Opel Astra F соли барориш 1997 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошина гуфтай газу бензин ҳардаш кор мекуна, 7 моҳ дига ҳуҷҷат дора, мотор простоя, маслан намехӯра, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 29000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 196000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай бо марҳамат занг занем, арзона мекунем ша. барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Nexika соли барориш 1995 солай, объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, срочна сум дар кораи фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтесай 14000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 94000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барориш 1995, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фавран фурӯхта мешава. маълумоти бештар нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 28000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешава 189000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, бо арзона мекунем ша. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкзориро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ.
ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1995, объем мотор бошад DV0, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш кондитсионер дора. мошин беҳтаринай срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Ёвон қарор дора ва нархша бошад гуфтесай 35,000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 237,000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтесай бо биёен муомила дора арзон мекунемша. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад Hyundai Starex. соли барориш 2000 сол, объем мотор бошад DV0. кузофи минивен, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошина гуфтаи моторша нав кардагем, балонош навай, срочно пул дар кора фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дора ва нархша бошад гуфтесай 19000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 128,000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед, срочно фурӯхта мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. марҳамат занг занед, мошинаи даст натен. ноҳум мошини фурӯшӣ ҳастад VAZ-2110. соли барориш 2003, кузов седан. объем мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, маслаш нав, электропакет дора, обогрев сиденӣ, акклиматори нав, моторш хуб кор мекунад, камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша бошад гуфтесай 13700 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 92000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтесай бо арзонуш мекунам. барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи бародар дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳастад Volkswagen Passat. соли барориш 1997, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега 100% документош то моҳи марта ҳастай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша бошад гуфтесай 25000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 168,000 рубл. харидори конкрет набошад гуфтесай бо арзонуш мекунам. савдо да пеши мошин. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1998 сол, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора, мега соҳибаш кондитсионерам дора кор мекунад, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дора ва нархша бошад гуфтесай соҳибаш 53000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 356000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтаем биёен бо айпеш савдо мешавад дар пеши мошин. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳастад Opel Vectra B. соли барориш 1998, объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай, ҳамаш созай, камбудӣ надора, срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дора ва нархша бошад гуфтесай 25900 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 174000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтесай биёен бо арзонам мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем эълони 13 Opel Combo соли барориш 1994, кузофи фургон, мотор 1.6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, камбудӣ надора, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесай 24000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 161000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтесай бо муомила дора, арзонам мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстон ва бародарони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба навъи мошинҳои фурӯшӣ дорем. моро дастгирӣ кунед. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен, худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. то навори оянда, хайр.